ассалому алайкум дӯстони азизу меҳрубон. рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошад. боварӣ дорам ки ҳар яки шумо сеҳату саломат ҳастед. дӯстоне ки нав ба канали мо обуна шуданд яъне пайваста шуданд, ба ҳар яки шумо дӯстони азиз тамошои хубу бофароғатро аз видеоҳои худ таманно дорам. дӯстон, боварӣ дорам ки аз ҳамин видеоҳои ман камтар ҳам бошад барои худ баҳра мегиред, аз он ягон чизро барои худ меомӯзед. ман аз ин хело шод ҳастам. дӯстони азиз, анакнун ин бошад хамире ки шумо чӣ гуна шумо дида истодед, ман рост карда истодам. ин хамири пончик аст. хамири пончики тезтайёр, онро бо сода тайёр кардам, яъне дӯстон бо дрожне. анакнун биёед ман онро камтар рост мекунам, баъд аз он бо қолабчаҳо мебурам, баъд аз он дар равған мепазам. дӯстон, биёед моро ҳамроҳӣ кунед, давоми корро тамошо кунед. дӯстони азиз, пухта гирифтем. ман анакнун барояш камтар сахарне пудра мекунам. баъд аз он бениҳоят ки бисёр пухтам, камтарашро хонаи хуштомадам равон кардам. дӯстони азиз, воям бениҳоят дӯст медоранд шириниҳора. хай хонаи мо ба кам ки мехӯранд, камтарашро мо истифода мехӯрем, яъне камтари дигарашро хонаи хуштомадам ҳама вақт равона мекунам. дӯстони азиз, на ҳамин буд имрӯза пончики мо. дӯстон, ана акнун давоми кор, мо чӣ корҳоро бояд анҷом диҳем.
акнун дӯстони азизам ҷа Фотимаҷон бозӣ кардаиста буд. Хай биёед реакция Фотимаҷона мебинем, ки саг ба чӣ кор мекунад. Дӯстон биёед ҳамроҳ тамошо мекунем. акнун баъд бо саг бозӣ кардан мешавад. Дигар мебинад, ки дар ин ҷа чӣ ҳастай. Бениҳоят бозикунакҳо бисёранд. Дӯст медорад ами коробкаро бениҳоят мегирад, тамошо мекунад. Баъд хайвзи мебинем, ки чӣ кор мекунад Фотимаҷон. Як ду сар мекунем. Якта аз даруни коробка берун мекунад. Мебинад маъқул мешавад, намешавад. Хамқа кӯдакдам хеле маъқулай. Бениҳоят бозикунак бисёр бошад. Тамошо мекунад. Кадомеш ки маъқулай мегирад, баъд бозӣ мекунад. Дӯстон биёед хат мара ҳамроҳӣ кунед. Баъд тамошо мекунем, ки Фотимаҷон боз чӣ кор дигар мекунад. Фотимаҷон хеле бозӣ кардан. Баъд камтарак видео карда будам. Видео камтар пешина абзори магазини телефон. Хоста будам як телефони дигар гирам. Намин абзори телефонҳои намуди Redmi 9 аст. Дӯстон нархаш намҷа нависондаги 13990 рубл. Бо қимти хеле аксия доштан. Инҷа бошад Redmi 9A. Намҷа нархош боз нависондагиян. Redmi 9S. ин ҳамаш аз магазини DNS. Ҳама медонанд, ки магазини цифровой аст. Ҳама намуди техникаро доранд. ғайр аз телефон боз компютер, стиральная машина, телевизор, ҳама намуди чизҳо ҳастай. Дӯстони азиз, бо анамин имрӯз влоги имрӯзаро бо охир мерасонам. Ба ҳар яки шумо хонаи обод, рӯзгори тинҷро таманно дорам. Дӯстони азиз, лайкҳои худро фаромӯш накунед. На дӯстон, ман ҷа чизоро тайёр карда будам, ки бояд гул созам. ҳоле боз нишон медиҳам чӣ гуна гул сохтам аз ин коғазҳо. Дӯстони азиз, хайр то влогҳои оянда. аз ҳар яки шумо миннатдор ҳастам, ки маро дастгирӣ мекунед, ки ман пеш меравам. ба ҳар яки шумо бори дигар таманнои зиёдро таманно дорам.